Салому алейкум бардаро, подписчикои канали главни мо шумо тоб мушнама каса созин хубин. Ҳама каса дар омадан бар лайкро бизанед бардаро. Хулас бардаро. Хеле ки медонен, ана гуфти гапо дар хизмати шумо бардаро ба дастгири беҳтарини шумо. Медонед ки дар канали мо шумо 100 бозӣ бурдок рафте сай миқдори чипто гарени камай шамси бурд зиёдай нарх чипта 45 сомонай. 10 та бигирин, як та падарка меша миқдори чипто гарени серьёзна камуш мондагия бидурен. Ҳама касая дастгирӣ кинен бардор тезтарак бозира ба дастгири беҳтаритон дар шоҳидии хитон. Мегзонем ки зиёда ай 5 канал зиёда эфир меша мақсад тобмошино 01 Instagram, TikTok, Telegram ки зиёда ай 10-15 ҳазор ба камиш одам моро тамошо мекунад. кадоме жиланкаи бозира ай пеш тамошокунӣ дорен марҳамат. Нархи чиптаи мо ба ҳама дастас 45 сум 10 та бигирин, як та падарка. Рақами WhatsApp осонай бардоро ҷами 990 кунем 556 3 та 20 салом рӯи ки автоматики иштирокчии бозӣ мо мешавад. Бардаро масатта и спонсори кори мо мешавад. Просто ба хотири додаракат бидуре я дастгири чай беҳтарин ки бардоро парто чекта иштирокчии бозӣ мошад. диди дар насиби тақдир худо насиб бошад дари хонада мебарам мошина мемонам. Ба ҳамин хотир медорем дастгирӣ мекунем бардоро меҳнатора қадрдонӣ мекунем лайкора мезанем. кадоме да чӣ намуди мошин махлула бизакина дар комментар бизан насиб боша бозори оянда омада ба навор мегирем. ҳазор омад ба диққататон зинда ва сарбаланд бошен. рафтем навора то охират тамошо мекунем. омад бардаро ҷон Opel Caravan Aslайф бардаро бачаҳо бисёр хоҳиш кардан. нархи дастас қади бардаро 96 сола 1 соли ровно ҳуҷҷат утилизатсия бардаро ана 4 балонш навдай бардаро марамад олай тараф заг олати атсекои шухушам бинем ку кафидаги дора надора я музикара пас кака марамад атсекои қафо кафидаги нест бар марамад заг олати тарафшам бинем хулас стойкои қафо кафидаги нестай дари қафо русной салон тигр салон бардаро марамад потолокш тоза хулас барои пешмин ду тарафа айрабак бардаро як ду тамешаниё коробка механик бардаро заголат салон шамидем яка капочакшо абё мотор 1.6 простой ҳолати фартуки пеш стойкои ланҷироно ҷош дебардо хаим ҷош камтарак қадай чукона мекуна бардо чашкои пеш варид нест стойкоса миглам нукои швеллер созай нарш боша бардаро 39 000 сомон боз муомила мешава. рақамо табугака 900 00 28 37 марама рақамо зер навда зан зан алоқа дабрен рамад бардаро боз як Opel Ashka солш чанд ака 2004 сол бардаро нархи гарени дастас ай 50 000 поён бардаро ана чира ака тайровка ҳуҷҷатош чанд қай 2 моҳи дига тайровка ҳуҷҷатош бардаро марама боз як гирде чарх мезанем марамаз як олати тархнем бахшако ҷош гарен тангтарака одамон бисёри бад гиришидагиам бардаро саратса мекунем наворози хубия марамат ҳолати тараф як олати салоншам бидем лайкора бизанем бардаро данон тонсадка дари қафо ручне марамат ҳолати салон потолокш тоза бад нест дар электропакер ду тарафа мотори круиз контрол сабиёт коробка боша механик тополикоша кожа кадагиам бардаро абё мотор бардаро марамат ҳолати фартуки пеш чашкои пеш кафидаги нест абё мотори 1.6 беванус бардаро налш боша бардаро 49 000 сомон бисёр муомила намеша камака гарзон мешавад тамом бардаро рақамо табугака 902 346 бардаро марама рақамо зери навдаи зан алоқа дабрем омад бардаро боз як мошинчаи навбати Mercedes Secra 203 кузов бардаро мотори сечка мотор дора бардаро абё мотор D автомати D+ бардаро 4 та дискабалон ягла хила бардаро балнакои навқати комплектация элеганс ҳуҷҷати солона дора утилизатсиярам дора бардаро марамат ҳолати кафош марамаз як ҳолати багаж намидем бардаро багаж вину мешава ка калити чӣ қатия марамаз як ҳолати мотор намидем марамат як ҳолати багаж намидем бардаро мақсад қафош стойка атсико задаги надора бардаро мошинча яка тоза кай марамат ҳолати ланҷироно стойкои ланҷироно пломбои заводскои хичад хайпуш марамаз як ҳолати салоншам мебинем бардаро
Даре қафа электропакет мебели салон, марамат ҳолати салон, чихолакҳои хушрӯ бардаро. Марамат 4 электро мебели салон гуфтем бардаро, круиз контрол, автопилот, коробка уша автомат D+ бардаро, обогрев сидений. Як ҳолати моторша бинем. Бё капочак шо ака. Дарошам хушрӯ маҳкам мешидай. Яке 4 баллонаки нави хушрӯ бардаро. Машина ака уман кор надора. Абё мотор дисечка бардаро, ҳолати фартуки пеш нозада бардаро, стойкои ланҷироно ҳамаш ҷошта. Мотор коробка хадавои кузов ягон кор надора. Машинча мега ака тайёра. Лабай? Фарош заводской чия ксенонои сафеда? Нарх боша бардаро 59000 сомон, боз муомила мешава. Бё рақамота буга ака. Чанд? 937 0 чанд? 01 27 47 марама рақамо зери навда занзе алоқа дабрем. Ассалому алейкум бардаро подписчикои YouTube канали Тоб Мошино Макаса созен хубе. Ман ҳазор раҳматон мегум барои дастгирии беҳтаринтон. ба дастгирии шумо бардаро миқдори чиптҳо гарени камуш монда ҳама каса медонем я дастгирии биқагӣ мекунем. насиб бошад дар шоҳидии хитон бозира хеле бадили пар ба дастгирии беҳтаринтон мегзонем. биё шогирд пеш биё бардаро чӣ хеле ки медонем нархи чипта ба ҳама даст аст 45 сомон. 10 та бигирен, якта аз ҳисоби канали мо ҳам туҳфа мешавад ва ногуфта намона кадоме 10 донага чипта қати ҳами шоҳиҷоизои мара бурд кунад. дар болош як айфони 17 Pro Max ба миқдори 10 та чипта боло бардаро фарқ надора кадом шоҳиҷоизаи мара бурд кард миёя айма як 17 Pro Max бо болои як шоҳиҷоизаи дигар. бисёри мардум мақсад мегӯянд ки ака ам ба ҷои мошин намеша ки пулша гирифта мақсад пулша битен бардаро пулои мошино ҳамаш дар тори капотон бардаро миёен хеле не ки ман аввалаш 100% гарантия метавонам ба дили пир гап мезанам ки ин мошинро шумо намефурӯшем бардаро. мошини натури хеле мошина хитон медонед ки хеле мошини мусор намондам и дальше намемонам бардаро. дар бораи мошина як маълумотон метавонам бо диққат гӯш кунед. нархи чипта 45 сом, рақамои WhatsApp зери навордам ҳастад пеши мошино дар ҳамин 320 WhatsApp мо 556 320. ана пеш биё шогирд мошина бина мара чо мекунам мошинча бито аглавни. хулас сечкачаи пеши бозор светиш смарак свет медонед ки смарак чӣ хел зурай бардаро. дискачаи 210 кузов А классо мешавад бардаро хитон медонед 210 кузов бардаро. лабаҳои антиблик, коробкаш абё мотор D автомат бардаро, фулай обогрев сидени, охлаждени ҳама чӣ дора бардаро. биё агар ҳами гуфтагим набоша пули амира ма двайной дату метавонем бардар. биё рафтем диюм шоҳиҷоизамона нишон метавонем. ини сиданчаи тай навес ворияи бардаро. хулас чашкҳо кафидагӣ вариди хеле нест. мотор коробка хадавои ҳуҷҷати солона ҳама чиш кардагӣ тайёран ин мошино бардаро. фақат мошина дар номтон карда ҳисоби химо метавонем бардаро. шумо газ метен мегарден ки ба 45 сомон ту присавит кирадной. сеюм шоҳиҷоизаи мо чӣ мешавад бардаро. ваз 2107 солиш 2011 обши 32000 пробег дора ба худо қасам бардаро. ягон ҷои ваш нест хеле 07 15000 20000 25000 нест. биё шербача клиенти хичаку хезорам доран тозира ки акай мошиноро ма дая чанея ча буфурӯш бардаро ё фурӯшӣ нестан. и барои шумо барои дастгирии беҳтаринтона дискои размери 16 ра хитон медонед ки торс ба камиш 5000 сомон ай бардаро. ваз 2107 2011 32000 обши пробег, родной краска, родной детал, солона ҳуҷҷат утилизатсия ҳамаш кардагӣ тайёрай бардаро. ба 45 сомон шумо присад кинед соҳиби нехели шоҳиҷоизои биқагӣ мешед. болои 120 конвертои пулияй. хулас бардаро ҳамин ҳақиқати сири бозира ма дар шумо бугум. ҳамин миқдори чиптҳо гарени камшид шанси бурд зиёд мешавад. бугумтон ки бардаро ҳамин бисёреш ки ин састаф ки ман мемонам бардаро хитон медонед ба камиш мардум 5000 6000 меонад. и 3999 дона ҳиче уже камуш мондаги ровна обши бардаро 1400 чанд дона дига чипта мондаги дига дао қакуна хали як галавой мезани шербача дадреку капсула гум меша. и гарени кама шанси бурд зиёд дорем. фурсата бардаро айдаст натен ки хели фурсат фақат дар канали мо шумо ба дастгирии беҳтаринтон. ҳазор раҳмат мегӯям барои дастгирии беҳтаринтон. рафтем ҳама каса даст тамошо мекунем. баъд ай навори мошинбозор меша лайкора мезанем. кадоме дар чӣ намуди мошин махқула обязательно дар комментария бинависед. насиб боша бозори оянда омада ба навор мегирем. бардаро расшотоша кадоме бигира ки мошинои мара кадомера бизана шоҳиҷоизара мебарам. ранги навоша чӣ хеле ки хона ба хона тақсим мекардам иёша мебарам хона ба хона. насиб боша ба дастгирии шумо мебарем тақсим мекунем. ҳаматон омад бурдборӣ хонем рӯзи финал. ҳаматон интизорум бардаро. бардаро хундай аванте соз 2008 сол бардаро мошин корейския. ана тонировкаш чанд қаяка
6 ماه تنیروفکا داره. اوجاتو چند خواهی؟ 7 ماه اوجاتی سالونه داشته. خلاص محرمت یکی چه نه تنها شکر است که طلب نیست با اونکاش در حالت خوبه بارداره. اگه 80-90% محرمت حالت این طرف. خلاص باردارو با پیری خفودا چی پاتون که خاکم ماشینا بنیو تعریف کردن که ماشین زدگی مومان نداره، زدگی بریدگی چپشدگی خیلی نیست. داره خفو الکتروپاکت محرمت حالت салон کожنی салон потолок штоза 4 дара электро блокировка дара игровка бакой хачак до тарафа мультирулка рука автомат климат контрол бардару. Я капо чойку манам за голат мотор шамидем бардару. خلاص ابي мотор яг 6.30 мотор майдои хадавои бардару. Лат фартуки пеш нозада аккумулятор то чизои палаткои заводскоиш биде бардару. Хас ҳастани мошин маълума ки зурай бардару. Нарш боша бардару 80 чанд азур ака? 85000 сомон боз муомила мешава. бё рақаму то гуфта. Не 100 07 86 86 07 86 86 марама рақаму зери навда занзай алоқа дабрин.